дар кохи Родаки шаҳри Хуҷанд бизнес форуми доираҳои соҳибкории вилояти Суғди Ҷумҳурии Тоҷикистон ва минтақаҳои Федератсияи Русия баргузор гардид. дар форуми мазкур намояндагон аз минтақаҳои гуногуни идораи савдои Тоҷикистони Русия ширкат варзиданд. пеш аз оғози бизнес форум намоиши маҳсулотҳои истеҳсолшавандаи корхонаҳои Тоҷикистони Русия ташкил гардид. корхонаи истеҳсоли Баракати Исфара низ дар намоишгоҳ маҳсулоти худро ба намоиш гузошт. намояндаи ин коргоҳ мегӯяд ки маҳсулоти истеҳсолшаванда табиӣ ва фоидаовар маҳсуб ёфта аллакай бо кишварҳои Русия, Аврупо, Қазоқистон ҳамкории дуҷониба барохмодааст. умедвор ҳастам ки мо бозорҳои Малайзияро ҳам ишғол мекунем. мо мехоҳем боз ҳам бо дигар давлатҳои Япония, давлатҳои ИМЕА ҳам ҳамкорӣ карда фаъолияти худро боз ҳам зиёд кунем. корхонаи мазкур бо бастубанди себҳои хушк, олуча, шиповник, зардолуҳои органикӣ ва ғайра машғул мебошад. ҳайати соҳибкорону сармоягузорони минтақаҳои Федератсияи Русияро муовини вазири рушди иқтисоди ин кишвар роҳбарӣ дорад. мақсади гузарондани форумро намояндагони ду кишвар дар мустаҳкам намудани робитаи дӯстии Тоҷикистони Русия ва вусъат додани ҳамкориҳои дуҷониба дар ҷодаи савдо ва сармоягузорӣ баён доштанд. дар ин намоишгоҳ якчанд корхонаҳои ташкилотҳои вилояти Суғд ва инчунин корхонаи ташкилотҳои худи Федератсияи Русия молу маҳсулотҳои худро барои аҳолӣ ва соҳибкорон пешниҳод карданд. ин ҳам бошад маҳсулотҳое ки дар вилояти Суғд истеҳсол мешаванд ба монанди хуч, ба монанди меваҳои тарутоза, меваҳои хушкардошта ва ғайра мебошанд. В поручении двух лидеров стран Таджикистана и России год от года крепнет наше сотрудничество. И Липецк и Худжанд подписали намерение в ближайшее время стать городами-побратимами. Поэтому сегодня мы с экономической миссией в вашем городе и привезли как бизнес Российской Федерации, так нам интересно очень сотрудничать с Таджикистаном. Поэтому из года в год наше сотрудничество только крепнет, и в ближайшее время мы планируем перейти на очень большой товарооборот между Липецком и Худжандом. дар умум аз Федератсияи Русия 48 нафар соҳибкорону сармоягузорон ба вилояти Суғд ташриф оварданд ки онҳо 30 корхона ва муассисаҳои Федератсияи Русияро муаррифӣ менамоянд. аз Тоҷикистон боша 600 нафар соҳибкорон ба форуми мазкур ҷалб карда шуданд. сипас дар толори кохи Родаки бо иштироки намояндагони ду кишвар бизнес форуми доираҳои соҳибкории вилояти Суғди Ҷумҳурии Тоҷикистон ва минтақаҳои Федератсияи Русия баргузор гардид. саровғоз Анвари Яъқубӣ муовини раиси вилояти Суғд баромад намуда меҳмононро ба вилояти Суғд хайр мақдам гуфт. зимни баромади хеш Анвари Яъқубӣ аз ҳамкориҳои ду кишвари ба ҳамдӯст Русия ва Тоҷикистон ҳарф зада баён дошт ки Тоҷикистон кишвари дорои маҳсулотҳои табиии гуногун мебошад. Развивается в духе стратегического партнерства и взаимного уважения. Этим отношениям характерен высокий уровень взаимного доверия, постоянное стремление к гармоничному развитию и использование огромного потенциала взаимовыгодного сотрудничества. президенти палатаи савдо ва саноати Федератсияи Русия зимни суҳбати видеоӣ баён дошт ки имрӯз Русия бо Тоҷикистон 14 шартномаи ҳамкорӣ бо маблағи $8 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бастааст ки ин ҳама бозгӯи ҳамкориҳои мустаҳками ду кишварро баён менамояд. дар идома Димитр Волвач вазири рушди иқтисоди Федератсияи Русия сухан карда баён дошт ки сохта ба истифода додани 5 мактаби Русия дар Тоҷикистон аз ҳамкориҳои дуҷонибаи кишварҳо маҳсуб меёбад. ӯ баён дошт ки соҳаи савдо яке аз соҳаҳои муҳим ва афзалиятнок ба ҳисоб рафта даромади асосии давлат низ маҳсуб меёбад. Во всех смыслах этого слова. Но тем не менее мы должны продолжать развиваться, мы должны понимать, что через регион, в том числе у российского бизнеса, есть возможности выхода и дальше на другие страны и рынки наших ближайших партнеров. И мне кажется, эти возможности тоже необходимо использовать. Те примеры, которые мы сегодня увидели на выставке, я думаю, это не полный спектр тех форматов взаимодействия, которые сейчас имеются. Я думаю, здесь большое спасибо нашим уважаемым торговым палатам и региональным, и нашей федеральной торговой палате, на площадке которых бизнесмены могут использовать те меры поддержки, которые на сегодняшний день государство в рамках нацпроекта через наши точки «Мой бизнес» и через те меры поддержки, которые мы постоянно стараемся расширять и диверсифицировать.
гуфта шуд ки имрӯз русия омода аст ки тоҷикистонро дар ҷодаи соҳибкорӣ дастгирӣ ва рушд диҳад. Инчунин дар бизнес форум намояндагони дигари мақомотҳои роҳбарикунандаи русия дар ҷодаи савдо ҳангоми ибрози ақида умед карданд ки тоҷикистон бо русия ҳамкориҳои судмандро анҷом хоҳад дод. гузориши Саид Мухтор Саиданвар, Наимҷон Айбов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.